ассалому алайкум ба ҳама подписчикои савдотеҷе ва мухлисои бачаи очкидор. Ҳама каса бардруи азиз созен тинҷен апашкош мо ҳам созен тинҷен зинда бошен. мондаҳои моҳи шарифи рамазон бардруи азиз омади сразу як дона лайки бепала хотири ин бачаи очкидор биҷақ. имрӯз числа 18 марти соли 2025 1000 рубли урусӣ баробар ба 132 сомонӣ. дӯстони азиз, дар имрӯза видео мошинҳои арзона қабул кардем. мошинои маладиёжни ҳастай ана дайвонекси опелай бардруи азиз, опелои хечибек, опелои караван, мерседес ва дигар хел мошинои бардруи азиз. видеои имрӯзаро то охириша тамошо кунед, мефаҳмед нархи навои мошин чанд шудагиаст дар Тоҷикистон. нархҳои арзон бардруи азиз қабул кардагем. боварӣ дорем ки ягон мошин шумода мақбул шава. ва форатон ки ҳамин канал мисол ана мошин хона ё квартира бихарен, каналда подписаться кунед. ана ака мерем остуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. ана бобиҷон, ила бай. мошиноро дидед? ها دیدم. ширкати бахтиёру баҳромҷон ها дар Россия дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, ها бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку ها. аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. بچه. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, ها аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба душанбе шаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. نه گرانتیا. бале, هی نویر حکای باباش شما فهمیدید. این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنید، در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین، بار خودش میآمده. бардруи азизам, эълон аз сар мекунем, хоҳиш мекунем як дона лайки бепала биҷахем. бардруи азиз, дар имрӯза видео мошинҳои фурӯшӣ беҳад арзон қабул кардагем. бо диққат гӯш кунед, як мошинчаи арзона гап мезанем. бардруи азиз, ана мошини десен дайво ланосай. дайво ланос соли баромадаш 1997, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, объём моториш 1.5 литра, коробкаш механика. соҳиби мошин маълумот додагия ки ана техас мотор утилизатсия надоштаи, дигаш мега ҳама ҷош созай. чуни азиз, ана як камбуди доштаи, як камбуди дигар ҳам доштаи бадруи азиз ки мошин кам дуд мекунад, дигаш мега дастурат маълумай. мошин қарор дорад бадруи азиз дар шаҳри душанбе. нархи мошин 12000 сомонӣ. харидорои аниқ занзида маслиҳат кунед, кам дуд мекардай. дӯстони азиз, мегзарем ба дим эълони имрӯза. як мошинчаи арзони дигара гап мезанем. мошин бардруи азиз састаяниш тоза айне ки соҳибашам хеле мегӯяд ки састаяниш тоза, ягон камбудӣ надорад. гуфтак дар ватсапи ма. бардруи азиз, Toyota Corolla 1 солаш 2005, сӯзишвориш бензин ва гази евро 4 кор мекунад, объём моториш 1.8 литрай, коробкаш автомат. бардруи азиз, як сола ҳуҷҷат ва утилизатсия дорад. 4 та баллони нав пачка задагия, хадавоиш мега тупай, краскаш навай. бардруи азиз, краскаш кор надорад. 4 дараш электропакет, печка кондисионериш кор мекунад, монитор, задни камера дорад, мисол барои қафота дидан. бардруи азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар. нархи мошина гуфта ки 65000 сомонӣ бигӯ. касе харидор бошад бадруи азиз, бо арзон мекунад. гуфта ки 65000 сомон бигӯ, бо ман хидм қати харидор маслиҳат мекунам. номерои телефонаш аст, занг зада ҳозир бихаринаш. бардруи азиз, чӣ мошина ки мисол наша фаҳмиданиян ё мисол чӣ хеле мошин дар кораетона, комментарияи ҳамин видеода бинависен. ё дар кор набоша мошин, просто бинависен ки беҳтарин видео савдо теҷи. бардруи азиз, Opel Astra G солаш 2003, Opel Astra G солаш 2003, моториш Ekatec будай. бардруи азиз, сӯзишвориш газ бензин, моториш 1.8 гуфтагиай, коробкаш механика. соҳиби мошин гуфтагия ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, баллонош навай, хадавоиш созай, ҳуҷҷат надорад, гази евро 4 доштаи. бардруи азиз, утилизатсия ҳам доштаи. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина 55000 сомонӣ мега. бардруи азиз, 55000 сомонӣ. ҳуҷҷат надоштаи. ана бардруи азиз, чӣ хеле ки гуфтем, гази евро 4 дорад ва утилизатсия доштаи. бардруи азиз, барои маълумоти бештар да ҳамин рақамҳо занг бизанед. нархи зур айне ки 2003 солай.
бардруи азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин чизе ки барои фурӯш дошта бошед, метавонед ки дар инами рақамҳои десем бардруи азиз дар WhatsApp шурӯъ кунед ва барои харидорора рекламаи зуруш мекунем. дӯстони азиз, Opel Astra F дар кузофи универсал бардруи азиз караван соли баромадаш 1997 сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, объем мотораш 1.6 литр, коробкаш механика. соҳиби мошин гуфтагие ки каравани фурӯшӣ нахадуа мега документ утил дора. мошин бардруи азиз кор кардесай, ҷои шичай беҳуда занг назанен. бардруи азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина 25000 сомонӣ мега. мотораш модел буда. бардруи азиз, ҷои шидаш 25000 сомонӣ, дига арзон намешава. бардруи азиз, касе харидорен, хушрӯ фикр кунен, мисол харидор бошен, ба занг бизанен, ҷои шидаш будай. дӯстони азиз, лайкҳоро фаромӯш накарда бошем. бо эй раҳмат барои дастгиритон. дӯстони азиз, Mercedes Benz C класс гуфтагия солаш 1995. сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, объем мотораш 1.8 литр, коробкаш механика. бардруи азиз, соҳиби мошин гуфтагие ки касе харидор боша, занг бизана, бо муомила мешава. яъне ки бардруи азиз, касе харидор бошен, занг бизанен, бо арзон мекардай. дӯстони азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин чӣ хеле ки дар рӯи экран нависагием, нархиш 45000 сомонӣ мега. харидоро, яъне бардруи азиз, числаи видеоро нигоҳ кунед. мақсадам числаи видеоро аввали видео дамондагием ки мисол имрӯз чандума, имрӯз 18 марти соли 2025. ҳамин числаи видеоро нигоҳ кунед, харидор бошен, занг бизанед, маслиҳат кунед. дар ин канал бардруи азиз мошинҳои фурӯшӣ, хонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳои фурӯшӣ мешавад. касе меҳмонем, подписатсия кунед. дӯстони азиз, Toyota Fielder солаш 2007, сӯзишвориш бензин, мотораш 1.5 литр, коробкаш автомат. бардруи азиз, 1.5 литр, коробкаш автомат. соҳиби мошин гуфтагие ки 1 моҳа тонировка дорад, тамом. 1 моҳи дига тонировка доштай, тамом. бардруи азиз, ина дискачҳои фасонам доштай, рангаш сиёҳ. 1 моҳ чӣ хеле гуфтем, тонировка доштай. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 73000 сомонӣ мега. касе харидор бошем, бардруи азиз, марҳамат, номерои телефонаш ҳаст, занг бизанед. бардруи азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин чизе ки барои фурӯш дошта бошед, метавонед ки дар инами рақамҳои десем бардруи азиз дар WhatsApp шурӯъ кунед ва барои харидорора рекламаи зуруш мекунем. бардруи азиз, бисёри бардро дар видеоҳои пешина гуфта буданд ки ягон Nexi арзона бимонен. бардруи азиз, марҳамат, на Daewoo Nexi беҳад мошинои зур, мисол мошинои экономичниан, газқатӣ. бардруи азиз, Daewoo Nexi солаш 1995, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, объем мотораш 1.6 литр, рангаш сафед, чӣ хеле ки дидесен, коробкаш механика. бардруи азиз, нахай калпакҳои соз задагӣ, краскашам соз метова. дӯстони азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина 12500 сомонӣ мега. 12500 сомонӣ. бардруи азиз, касе харидор бошен, мисол касе Daewoo Nexi хар бошен, 95 сол, занг бизанен, қатъияка срочно маслиҳат кунен, срочни фурӯшӣ гуфтагияй. барои бисёри бардорора як мошинчаи молодёжни кофта ёфтем. барои меҳнатҳои моам, бардруи азиз, барои ҳами кофтани моам я доналайки бепала бижиқен. бардруи азиз, ВАЗ 21099, солаш 2004, сӯзишвориш бензин ва газ кор мекунад, объем мотораш 1.7 литр, коробкаш механика. соҳиби мошин гуфтагие ки мошин ҳамаи ҳуҷҷата 100% дора. Техас мотор, утилизатсия, тонировкаи пушт мега 10 моҳи дига дора, мотораш зверай. бардруи азиз, фаҳмидем, ина бо мотораш звер будай. замина мумкин бикана як ҳафтаи мотораш. бардруи азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, вилояти Суғда. ина қафошам, бардруи азиз, топош зури бад будай. мошин дар шаҳри Хуҷанд, нархиш 21000 сомонӣ. занг зада маслиҳат кунед харидоро. яъне
дӯстони азиз, дар имрӯза видео мошинҳои фурӯширо гап задем. фикр мекунам ки хеле нархҳои соз буд. бисёри бардуро гуфта буданд ки акай савдутиҷи мақсад хонаҳои фурӯшӣ мекунӣ бо кам-кам байн да якта нимта видео мошинҳои фурӯшӣ ки бисёри бардуруро суханашона мисол нашикастем. ина бардуи азиз барои шуморо як видеои мошинҳои фурӯшӣ кардем. ана ака бардуи азиз хай дастгирии шуморо мебинем. ами дастгирӣ кунен бо мисол мо байнда яктанимта мошинҳои фурӯшӣ мепартоем. лайк подписатсияро биҷиқен то видеоҳои оянда. худованд нигаҳбонтон боша. хаяка. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.